Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдом мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба ҳисаби мо роя кунем. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. Хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран аст ки мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунем ва видеонавори моро падлиста кунем. Дар имо ба ҳисабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум дачаи фурӯшӣ аст дӯстони азиз. Ҳамчун дачаи хона чӣ хеле ки шумо қабул мекунед, ҳамин хел фурӯхта мешавад. Дачае ки савримени маҳсулоти заминашон 6 сотиқ замин аст. Се дар хона кардаги тайёра ки гирди хона полни худ маҳкам аст ки боғам дора, хеле арча парча ҳар чизо хеле шондаги аст ки ҷош бо бетон кардаги аст, дарош кардаги аст. Дута хеле бисетка бо бассейн дора, бо дутага катам дора дӯстони азиз ки сроша мефурӯша мега дарони хонаҳо ремонти беҳтарин. Хоб, шаҳри Ваҳдат, яъне ки аз Ромид мега камтар болотар деҳаи Явроз. Ҳамин хел аст ки аз Дароза мега як 20 километр дурунтар аст. ҷои беҳтарин аст. бо нархи 400 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мега арзон ва муомила мекунем. Ошхона, баня ҳамаш яъне ки савримени ремонти замонавӣ кардаги аст. боз яъне ки савдо ҳам мешавад бо нархи 400 000 сомонӣ. савдои хубуш дар назди ҳамин яъне ки чиз хоб дача. бо дигар маълумот аз рақамошон гиред. марҳамат. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстони азиз. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, дар райони Зарафшон. пеши дарвоза гуфтаги аст. аз пеши дарвоза як 400 метр мега камтар дарунтар медорад. ҷои беҳтарина лаби роҳи калон дар бардорон ҷои наза мега соҳибшон. обши маҳсулоти заминашон 4.5 сотиқ замин аст ки 5 дар хона кардаги тайёра ки хона дуошона хона аст дӯстон ки ремонти замонавӣ кардаги аст. об, свет, пайсен, оби шаҳри сфед аст. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ҷои оғул, дегдонхона, яъне ки бо ҳам хеле ҷои сараям адел надорад ки дар берушам аст. дарахтони мевадиҳанда аст. гирди хона полни худ маҳкам, рӯи ҳавлишам бетон кардаги дӯстон ки ремонтош ама қоидави ҳамаи чизҳои лозимӣ дорад ки бо нехали чам кардаги аст. плитка задаги ба рӯи ҳавлишон дӯстон. срошам мега мефурӯшем бо нархи 780 000 сомонӣ. боз мегӯяд муомилаи хуб ва савдои хуб мекунем. мегӯяд танҳо дар ватсап имода занг занам, номерошон муки кор накунад, танҳо мека дар ватсап имода занг занам, маслиҳат мекунем, арзон кардан метиҳем. срочна марҳамат. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстони азиз. қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи хушманзар, поёни Кончи, Зарияваҳсо гуфтаги аст. лаби роҳи Карон то ҳамин хонара мегӯяд роҳи асфалти нав кардаги аст. бардорон ки хона мега хонаи навсохта бо ғишти пухта карди омода шудааст. дар ҳамин хона қариб 50 000 мега ғишти пухта мега рафтаги аст. хоб, маҳсулоти заминашон 6 сотиқ замин аст ки 4 дар хона кардаги тайёра ки якта калидор, подвал, ошхона ҳамаш дар дурни хона қатъи ҳамомуш ҳаст. гирди хона се тарафаш маҳкам аст. як тараф шӯя аст дӯстони азиз ки ба пеши хона мега яъне ки дайрои калон мега об меравад. дарахтони мевадиҳанда ҳам дорад дӯстони ки ҳамаш қоидави бо нархи арзон мефурӯша мега 180 000 сомонӣ. аз 180 000 сомонӣ боз муомила мекунем. мега ҳамин хонаро сега клиентш бисёри бадан ки нарх набошен, ҳеҷ тоғри нагирсад бардор кадом то ки харидори аниқ бошен. боз савдо ва муомила мега рақамҳои расмияшон аст. имо васаб пайваст доранд. кадом то мехарен дар рақамҳои поёмода занг занед, қачи маслиҳат кунен. срочна мега сум дало кунед, нарх набошон. агар тоғрига ба шумо метиҳанд ҳуҷҷатҳои хона 100% омода ва тайёра. квартираи фурӯши навбатӣ аст дӯстони азиз. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Гулистон, наздики Сирка мега ва наздики Якачинор, яъне ки лаби роҳи калонда мега 4 ошона дом аст. як хонага квартираи бардорон дар дуюм ошона қарор дорад ки доми 4 ошонаи 25 квадрати метр аст. об, свет мега дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис ҳамаш қоидави ремонт кардаги аст. мега хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. лаби роҳ да мега ҳамаи чизҳои лозимӣ мега дар наздики квартира ҳаст.
бо нархи 270,000 сомонӣ фурӯхта мешавад, ки боз мегӯяд кадоме ки конкретно агар харидор бошад мегӯяд дар назди квартира муомила ва савдо мекунем мегӯяд соҳибшум. Дӯстон, ба кадоме шумо квартира ки лозим аст маърамат дигар маълумотош аз рақамҳои поёмда гиред. хоҳиш аз шумо ки лайк монданро фаромӯш накунед ва силка видеонавори моро дар имотон ватсаптон подлиса кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ астад. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар кӯчаи Мирзо Турсунзода гуфтагӣ аст. соҳибшум, кӯчаи Мирзо Турсунзода. хоб заминашон обшон мега 6 сотик замин аст, ки 14 хона кардаги тайёра, ки ду хонаш мега ремонти беҳтарӣ кардага, ду хонаи дигаш мегад ремонт дорад, ки ятага калидорам дорад. гирди хона полни худ маҳкам обсве дорад. ошхона банияш ҳам аст. банияш қади ошхонаш дар дуруни хона аст мега 14 хона нимаш ремонт кардага, нимаш не бо як аз дига шебенам дошта, ки сорош назуд азиз мефурӯшад. хад дуруни хона сурат дагитане, ки ремонт кардага мега соҳибшум. бо нархи 200,000 сомонӣ фурӯхта мешавад, ки боз мегӯяд савдо ва муомилаи хуб мекунем дар назди ҳамин хона, фақат барои одамони харидоре, ки суми наличӣ дошта бошанд. маърамат хай дигар маълумота гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Гипразем гуфтагӣ аст соҳибшон, яъне ки цаколни квартира аст. бадонон ки квартираи такхона, яъне ки ҷои подвал мешавад. такхона кадоме ки медонад ҷои якум ошинара тагушта. духонага квартира аст, ки цаколни квартира аст, яъне ки этаж таги такхона ҷои подвал мешавад. бадон азиз, бо якум ошина фикр накунед, таги якум ошина аст. 40 квадрати метр. об свет мега гузарондагӣ ҳастанд, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом шумо аст. дар пеши квартира мега мактаби 91 аст ва садик ҳаме хел чизои лозим аст, ки срочно ремонти замонаи бо ҳамаи шароитош муҳайё аст. 165,000 сомонӣ, ки боз муомила ва савдои хуб мекунем мега дар назди квартира. аз шумо хоҳиш кардага беҳуда илтимос мега занг назана, кадоме ки мисол намехара беҳуда, вале ки цаколни квартира таги подвал мешавад, ки ҷои подвалда хона кардага ҳастанд. дӯстон, кадоме агар фаҳмида бошед, маърамат фақат одамони харидор дигар маълумота аз рақамҳои поёмда гиред. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Файзобод дар деҳаи ҷавонон гуфтагӣ аст. ҷавонон ду хел маълумот аст. хай бо дигар маълумота мегирем. заминашон обшон мегӯяд 7 сотик замин аст, ки ду дар хона кардагӣ тайёра, ки якта калидор ошхона банияш ҳамаш ҳаст. дар инҷа обсве дорад, ки дарахтони навни холам шундага аст. бадорон срочно мегӯяд мефурӯшад бо нархи арзон 140,000 сомонӣ. боз мегӯяд савдо ва муомилаи хуб мекунем, кадоме ки харидори аниқ бошад. дар ноҳияи Файзобод деҳаи ҷавонон гуфтагӣ аст соҳибшум. маърамат дигар маълумот чакарем, ошхонааш қоидага аст мега об дар дуни хона гузарондагӣ ҳаст. дӯстон, агар шумо хали хонаи фурӯшӣ, замин, мошин, квартира, мағоза, гов мул ягон техника барои фурӯхтан дошта бошед, дар номери имо ё ватсап рӯй кунем. дар видео оянда фурӯш дар реклама давонем. аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед, то охираш тамошо кунед ва видеонавори моро дар имо ватсаптон подлиса кунед. раҳмат барои дастгириётон. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ, поёни корвон гуфтагӣ аст, пеши масҷиди муфтӣ. ҳаме хел маълумот аст, яъне ки дар инҷа қарор дорад. дӯстон, духонага квартира аст дар якум ошина, қарор дорад 44 квадрати метр аст. об свет мега дорад, кухни, душовая ҳамаш ремонти замонави кади таъмин аст, ки срочно мега мефурӯшад бо нархи арзон када метием. 210,000 сомонӣ нақша дӯстон, ки боз арзон ва муомилаи хубаш дар назди квартира, кадоме ки фақат настияши харидори аниқ бошад, пули наличӣ кати муомила мекунем мега шаҳри Душанбе дар поёни корвор пеши масҷиди муфтӣ гуфтагӣ аст соҳибшон. 210,000 сомонӣ нархаш. маърамат дигар маълумота аз рақамҳои поёмда гиред, фақат одамони харидор. дӯстон, аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед, то охираш тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар болои теппаи Самарқанд гуфтагӣ аст соҳибшон. ҳаме хел маълумоти пураш ҳамин маълумот аст. замин шумо мега обшим 10 сотик замин аст, ки 3 дар хона кардагӣ тайёра мега, ки 2 дар хонаш мега шкатур пукатурамаш кардагӣ тайёра, як дар дигар хонаш яъне кардагӣ нест. бадорон хай бо дигар маълумот мега дар пеши хона мега хали долон подвалам дорад, яъне ки қати веранд шаҳр. хоб ошхона банияш аст, гирди хона хай нахкам аст, нормални дарахтони мевадиҳанда дорад, ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% мега ҳаст.
бо нархи 250000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегӯяд арзон ва муомилаи хуб мекунем. вариантҳои алиши ҳам ҳаста. мегӯяд агар вариантҳои хуб боша мегӯяд пешниҳод кунам. мегӯяд агар ки то намегӯяд алиша мекунем, вариантҳои хуб шуна мегӯяд пешниҳод кунам дар рақамҳои поён будаҳам. кадоме ки сумката мехарад боз арзон ва муомила савдо мекунем мегӯяд соҳибшон. хай агар ки маъқул томоша марҳамат дигар маълумотша аз рақамҳошон гирем. фақат лайки бепул мондана фаромӯш накунем. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастед дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Гулистон гуфтага аст, пеши чораҳа Якачинор, яъне ки лаби роҳи Калонда қарор дорад. Якхонага квартира аст баъдрон дар дуюм ошона қарор дорад. 30 квадрати метр аст. об свет мегӯяд дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшам адил нест. балконам дорад ки дӯстони азиз ҷои беҳтара мегӯяд лаби роҳи Калон ки наздики сиркам наздикай ва роҳи Калонда баъдор ҷои назар мегӯяд соҳибшон. ҳамаи чизои лозима дуруни квартира хай сурат гирифтагӣ набудиам. хай рафтахтон аз пеш мебинед. бо нархи 220000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегӯяд савдо ва муомилаи хубам мекунем дар назди квартира. фақат одамони харидор дар кадоме ки мехарад, яъне ки муомилаи хуб ва савдо дорад. дӯстон марҳамат квартира хар бошед, дигар маълумотша аз рақамҳошон гиред. Якхонага квартира дар дуюм ошина аст. метавонед ки дигар маълумотша гиред. лайк мондана фаромӯш накунед. чӣ хонае ки ба шумо лозимае, квартира, замин ягон чиз дигар, дар комментария нависед. албатта дар видеои оянда пешкаштон мекунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ дар Ленский район дар деҳаи Сароб 2 гуфтага аст. деҳаи Сароб 2 ҳамихел маълумот аст. хоб масоҳати заминашон 4 сотик замин аст ки ду дар хона кардагӣ тайёр ки якта калидор ошхона бани ҳам аст. гирди хона пол ниҳод маҳкам, дарахтони навниҳол ва чам шуда аст ки хона калидорш дароз аст. ремонти хуб аст. хонаи навсохта мегӯяд соҳибшон. срочно мефурӯша мегӯяд бо нархи 180000 сомонӣ. 180000 сомонӣ боз арзон ва муомилаи хуб мекунем мегӯяд. об свечам ҳаст. ремонти хуб нав. хоб дӯстон кадомтон ки мехаред марҳамат рақамҳошро дар поёни видео аст. метавонед ки пурра карда дигар маълумотша аз рақамҳошро гиред. фақат барои одамони харидор бошад мегӯяд. боз муомилаша мекунем. срочно мегӯяд сумка кунем. тоқа вариантҳои сумкатӣ марҳамат занг занед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст баъдрон қарор дорад дар шаҳри Ваҳда дар посёлкаи Наврӯз гуфтага аст. соҳибшон пеши молбозори Навда, шаҳри Ваҳдат, посёлкаи Наврӯз, ки пушти молбозори Навда қарор дорад. обши мегӯяд 5 сотик замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр ки якта калидор ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшам ҳаст ки хона мегӯяд канализатсиям пайваст кардагӣ аст. хонаи навсохта, яъне ки уже барои зиндагӣ 100% омода ва тайёр аст. гирди хона яъне ки маҳкам аст. об свет дорад. срочно мегӯяд бо нархи арзон кадом мефурӯша кадоме ки мехарад, яъне ки муомила мекунем мегӯяд срочно бо нархи 210000 сомонӣ баъдрон, яъне ки савдо муомилааш дар назди хона аввал бинед мегӯяд, баъд савдо мекунем. калидор ҳамаш қоидави ремонти хона ремонти хуб аст. дӯстоне ки аз шаҳри Ваҳдат ҳамихел хона пурсидан марҳамат дигар маълумотша гиред. дӯстони азиз, агар шумо ҳамихел хонаи фурӯшии замин дошта бошед, ки квартира ёки замини холӣ ёки мошин гов мол ягон техника ягон магазин барои фурӯхтан, метавонед ки маълумотҳои пурраша нависта қатъи суратҳои оригиналаш дар номерои имо ёки ватсап бо мо тамос гиред ёки зарроӣ кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем ки ҳамаша мепартоем. ин буд 12 хонаи фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо. то видеои бозӣ.